ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳамаотон ба тинҷӣ, сиҳату саломатӣ. Дӯстони азиз, имрӯза навбати набори мо аз ростровуд шудааст, албатта аз Калиннабод. Дӯстони азиз, мана тамошо кунедтон корҳои устои Илҳом. Аз ростровуд мана клиент гирифтиянд, ҳамин дарвозаошона, ҳамин навесошона ҳамаша дастшон гул будааст, беҳтарин. Мана ҳамин корҳои ҳамаша кара додиянд. Тамошо мекунем мана аз тарафҳои дарунаш. Ин набора албатта худам рафта гирифтагим не, албатта як шогирдашон илтимос карда будем ки хай як паспички ростровутиё бошанд, агар ҳамин одамо масалан мебинанд, як тамошо кунанд, бо як мусофирӣ ба ғарибӣ ба будагӣ бачаҳо бо тамошо карда масалан як мана мебинанд ки маъқул шуда бошад, шояд заказ мекунад. Барои ҳамон тамошо кунедтон. Мана як ҷои чихел буд, аввал главни суратоша ман ба пафта буданд устои Илҳом. Ина бинед ки чӣ қадар вид дароварда як ҷои ҷалоли як хушро карда дод ки одам омада баҳри дилаш кушода мешавад. Дӯстони азиз, албатта ман ин таги экран ба устои Илҳома номерошон, ватсапошон ки ба даркор ҳамин хеле хизматҳо бурда нафс карда, бурда дода, шунонда доданош падкулиш албатта ба зиммаи устои Илҳом мебошад. мана ин коргарошонам 4та масалан коргар доранд, албатта худашонам кор мекунад. 100% сараш ба истода худашам кор мекунад ва ё инсон масалан шогирд корфармонда вай нест ва ё ҳамаш усто бачаҳоанд. Беҳад дастҳошон гул будааст. Дӯстони азиз, мана тамошо кунедон. худамам аввала суратиша дидаму бо сурате ки ҳози буд кардагишон беҳад як дарвозахонаи багати кардаям, бовар кунедон. Дӯстони азиз, ростровутиё бошанд, агар якта лайка комментарий як хушрӯ менавистон, мана деҳаи ростровуд. Дӯстони азиз, мана ҳама тараф видеои хушрӯ карда гирифтиянд, беҳад хушрӯ шудагӣ. Дӯстони азиз, ки ба ҳамин хеле хизматҳо дар кор бо маслиҳатоша худаш метиҳад. устои Илҳома медонедтон ки набори манба ин инсон ҳам отопление мекунанд, ҳам котёл, хонаҳои отопление, гармхонаҳо, ҳамаша ҳамин инсон масъалаи отопление ва специалисти калон. Бо мана ин хел корҳошон фантазияшон беҳад зӯрай, бовар кунедтон, беҳад зӯр. худотон тамошо кунедтон. Ин чӣ хел ҷо буду ҷошон мана ба чӣ қадар вид оварда, бо вид даровардагӣ ман якум суратиша дидам де, беҳад хушрӯ кардагӣ. Дӯстони азиз, ин наборое ки ман ютуба мекунам, мепартон, барои баҳри шумо мепартон, барои ки фоиданок мешавад, барои ки ҳамин чизҳо лозим, ки барои кадом одамо масалан кораш кофта гашта бошад усто, барои кадом одамо осонтар мешавад ва қулай мешавад. Дӯстони азиз, мана ростровутиё бошад мебинанд, бо пешаш рафта мебинанд, маъқуле ки шуд ҳамин устоба таги экран ба ин номероба занг задан мегиртон. Дӯстони азиз, ин устои Илҳом бо савол дошта бошидон, масалан мегӯйтон ки ҳамин куҷоҳо ба кор мекунанд, вай тамоми деҳаҳо ба ҳамин аз тарафҳои ҳамин хуҷанд куҷо ки бошанд, ин устои Илҳом рафта кор карда хушрӯ карда метиҳанд. ҳамин тоҷикистоно мо бошад шуд, ҳама вақт дар хизмати ватан ҳастем. манам устои Акбачи медонедтон, усто Бодурман. ин устои Илҳомам масалан ҳама тарафаша фикр карда аз рӯи инсоф хушрӯ карда кор мекунад. ин устои Илҳомам ман беҳад мӯл суҳбат кардаги иштаги мо хестаги инсоф ҳаст, барака ҳаст. масъалаҳои нарх биям инсоф доранд. мана бинедтон. Дӯстони азиз, албатта ватсапи мо шумо занг задан мегиртон. Дӯстони азиз, ин рекламое ки мо мекунем